ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Имрӯз бардуро барои шуморо бекортар шидем, бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёр навори хубайне ки бардуро бисёртар хонаҳои заминӣ ҳастай ва квартираҳои арзон дар мо равон кардагиянд. ҳозир ман нархҳои амвора гап мезанам бардуро, марҳамат тамошо кунен, ай нархи навои имрӯза бовар кунен, роҳат куненда. Квартираи арзон бардуро духонагай, нархиш 70 000 сомонӣ ай. Видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен, касе ки сум дора бардуро хонаҳои арзона бихарен. ва чӣ гуфтаниён бардуро аз куҷое ки хона, замин, квартира дар корай дар комментария бинависен ва ҳамун дастгирӣ моро фаромӯш накунен, ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен. Агар ягон кас ягон чизфурӯшӣ дошта боша, ин ҳами рақамҳода бардуро танҳо дар ватсапиш бинависен, мо чақчақ мекунем далши. Рафтем ака. ассалому алайкум бародарони азиз. инак мо нахустин бозии худро шурӯъ мекунем, яъне ки бозии конкурсро. аз ҳамаи шумо, аз якояки шумо хоҳиш дорем ки даромада обуна шавед ва дастгирӣ кунед, бахти худатонро бисанҷен ва интизор бошед. иншоаллоҳ фардо ман боз як видеои дигар мекунам, дар канал мегузорам, яъне чӣ призҳо ҳаст ва боварӣ дорам ба якояки шумо писанд меояд. беҳтарин призҳо дорад ва шоҳҷоизаҳои беҳтарин ҳаст. бисёр ба шумо писанд меояд ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш даромада обуна шавед ва дастгириро фаромӯш накунед, бародарони азиз. дӯстони азиз, канали ҳами бародара дар комментария закрепит кардагиям. Бидуроем бозиша тамошо кунен, тенҷи бад рафтесай бозиш бовар кунен, зури бад айда охи. Я бидуроен ҳамаша мефаҳмен. Дар комментария закрепит кардагиям каналша. Бародаро ва хоҳарои азиз, ана ки эълонмона сар кардем. Чӣ бигум? Бо диққат тамошо кунен, да мисол. Хишро ака гӯш кунен, ҳамаша мефаҳмен. Навора сар кардем. 1, 2, 3. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлол. 6 сотиқ замин дорад, 3 дар хонаи времянка. Болош нопӯшондай. Ремонтиш коробка. Як кайлдор дора бардуро, як мошин санги дигаам овардагӣ рехтагӣ ай. Ду тарафи хона маҳкам ай. ҳуҷҷатош 100% ай. Нархи хона бардуро ва хоҳарои азиз 65 000 сомонӣ ай бардуро. хонаи заминӣ дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин дора ва 3 дар хона 65 000 сомонӣ. Ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. И хонаи десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, колхози Россия, кӯчаи 1 май дабудай. Якм хонае дар лави роҳи Калон ҷойгир ай бардуро. ана аймости 46 я тахминан 300 метр поёнтар будай. 16 сотиқ замин дора, 7 дар хона. Як мансари калони дигаам доштай бардуро. 2 та подвали калон дора, 4 та ҳоҷатхона, 2 та ҳамом дора. Ремонти хонаҳо бардуро ремонти хуб ай. Ремонти ба дараҷаи олӣ бигем мешава. 2 та дарвоза дорад, дегдонхона дора бардуро. хонаҳо ба тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад бардуро. Ям чизе ҳастай, мақсад ҳами сума мети ба ҳамаи чизаш, мисол хонара мефурӯхтай. нархша 5 750 000 сомонӣ мега. срочни ай бардуро. срочни бояд бифурӯшаша. нархиш 5 750 000 сомонӣ. 16 сотиқ ай бардуро. заминшам хела калони хушрӯай, 7 дар хонаи беҳтарин ремонти хубам дора. чӣ хеле десен? хулоса беҳтарин айда. ина номерои телефонаш, марҳамат бародаро занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. ҳозир бо дига суратош мерава бардуро, дига суратошам тамошо кунен, мақсад дига ҷои хонарам бибинен. мақсад касе сум дора бардуро хонаи беҳтарина бихарен. ҳозир бо дайнаи бар полни маълумотоша навистагиам бардуро. тамошо кунен, дига суратошам ҳастай.
дӯстони азиз, бисёр нависта буданд ки аз шаҳри Ҳисор ягон хонаи арзон шава бивонем. Бардурои нами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 3.5 сотиқ замин дора, як дар хона дора бардуро, як дар хонаи хишру мақсад. Полни абои кардагӣ бидай. Бо дар бараш як дар хонаи детаҷа кардагӣ бидай. Ваиш оли нопурраи мисол. Оли полни сохтагиш набидай. Мақсад ки 3.5 сотиқ замина як дар хона бо як духонагаи дига мисол детаҷаи дига нопурра. Алиша мешава ба ягон мошин. Нархша 120,000 сомонӣ мега. Маълумоти бештара занг мезанем бардуарҷоно. бардурои азизам, эълона давом метем. Хаста набошен. И хонаи десен бардуро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 3 сотиқ замин дораву 3 дар хона. соҳиби хона мега ки хонаҳом ремонт кардагиай, срочни бояд бифурӯшумша. Шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6 дабидай. 3 сотиқ замин дораву 3 дар хона бо дайнаи барак бардуро, дайнаи бари хонаш я 3-4 баракай чихеле дар сурат десен. мақсад хонаи хуб айна дарани хонаш мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. нархша 120,000 сомонӣ мега. беҳтарин нархай, бовар кунен. ина номерои телефонаш, марҳамат, касе ки сум дора бардуро бихаренша, пушаймон намешен. дӯстони азиз, эълона давом метем. И хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5. 10 сотиқ замин дора, 4 дар хона. ремонт кардагиай мега хонаҳо. соҳиби хона мега ки хона тайёрай, медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳамаш қоидавӣ кардагиай. касе харидори аниқ боша бо муомилаам мекунем. мақсад ки арзон мешидай. 10 сотиқ замин дора бардуро, 4 дар хонаи хишруак. ана аки бардуро нархша гӯш кунед. нархша 180,000 сомонӣ мега. арзонам мекуна, алишам мекуна. хай гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам, занг мезанед, мепурсенша ё 180,000 сомон мехаренеша ё ба ягон чӣ алиш мекунем. занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. аму як дона лайки беплам аётон набирорем бардуро. бисёр вақт аётон мебирорен, хай аму як бор буд аётон биёрем, чӣ гап надора. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. хоб 5 сотиқ замин дораву 2 дар хона, чихеле дар сурат десен. соҳиби хона мега ки дар ноҳияи Ёвонай, райони Шурча, хонаҳо ремонт кардагиай, срочни бояд бифурӯшемша. нархша шартномавӣ. нархи шартномавӣ бидай бардуро хай. нархша 60,000 сомонӣ мега. занг мезанед, хай мепурсенша мисол чихелай чихел нестай. 60,000 сомон, 5 сотиқ 2 дар хона. занг бизанед. бардурои азизам, эълона давом метем. чихеле ки дар аввали видео гуфтам духонага 70,000 сомон. ина бардуро вақти соатиш расид, оз янбора реклама мекунам. гӯш кунем бародарҷоно. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодом. дар шаҳри Конибодом бардуро духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 99 квадратни метр. район Исфара Нурафшон навистагиай, домои пешина, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки срочни пулум дар корай, 100% ремонт дора. нархша чихеле гуфтам бардуро 70,000 сомонӣ мега. бо арзонам мекуна. бардурои на номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай, марҳамат, касе харидори аниқен, занг бизанед, бихарен квартирара. 70,000 сомонӣ духонагай. бардуро эълона давом метем. аз киҷое ки замин, хона, квартира дар корай, дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регарай. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 75 квадратни метр. доми пешинае бардуро хона ремонт кардагиай мега. соҳиби квартира мега ки срочни мефурӯшемша, Россия мерем. сехонагае бардуро дар шаҳри Турсунзода, чихеле гуфтам, нархша 112,000 сомонӣ мега. арзонам мешава, алишам. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара бардуро занг бизанед.
дӯстони азизи квартире десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар шашум этаж қарор дорад 37 квадратный метр тарафи бозори Корвонда бидай. Дом новостройка хона ремонт надорад чихеле десен хай мисол полни ремонт карда мумкин ки битантона. соҳиби квартира гуфтесай ки сохтмонаш рафтесай балкон дора ову свет доимӣ ҳастай канализатсия мешава шаҳрдай кредитам метем мошинам мегирем. мақсад бардори ягон мошин дошта бошен мошина метен мисол болои су метен кредитам мешидай нархошон бардори 125 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз хаста набошен. ин квартире десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешинаш Қурғонтепа. дихонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 40 квадратный метр. райони Дӯсти халқҳо Д. шаҳри Бохтар бадро Дӯсти халқҳо Д бидай. хай мисол касе ҳами территория худаш фаҳмид ки ҷора гуфтесам. доми пешинаи хона ремонт кардагиай мега. 24 соат занг бизанен дар тамос мебурем гуфтагиай ана нархиш 180 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархай бовар кунем бардро дихонага 180 000 сомон дар шаҳри Бохтар. номерои телефонаш ҳастай хай мисол касе харидори аниқ бошен я занг бизанед. бардро ва хоҳарои азиз апашкоҳо модаро акҳо додаро ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе то охири видеора тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда бошад бародарҷоно аму як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмоне бори аввал тамошо кардесем бардро ҳатман инами поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷиқен. мисол вақти мо видеои нава мисол тайёр кардем дар канал монтем шумо сразу бохабар мешавед медроен видеои нави мора якмин шида тамошо мекунед. барои ҳамон бародарҷоно ҳатман касе мисол подписатсия кардагӣ нест подписатсияро ҷиқидагӣ нест подписатсия кунед ва агар имконият дошта бошен аму як дона лайки бепалам барои меҳнатҳои мо биҷиқен. раҳмат барои дастгиритон бардро ягон гапи пасти биланд гуфта бошам бахшиш мепурсам то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша худона эҳтиёт кунед. хайр.